Салом мухлисони дастаи Барселона. Шаби гузашта Барса дар меҳмонӣ аз дастаи Райо Великано мағлуб гардид ва боз се имтиёзи дигарро дар Ла Лига аз даст дод. Медонам шумо мухлисон аллакай аз антирекордҳои Барселона таҳти рӯбарии Куман безор шудаед ва ман ҳам мисли шумо. Аммо нест бозие ки дар он антирекорд набошад. Дар 13 бозии охир Барселона бо Райо Великано бори ҳам мусовӣ накарда буд. Мағлубият он тараф истад. Шуруъ аз соли 2003 то соли 2021 Барселона дар кадом бозие ки набошад ин дастаро фақат мағлуб сохтааст. Ин аввалин мағлубияти Барселона дар 18 сол аз Райо Великано мебошад. Вале ин бохт барои мухлисон пирӯзӣ аст ва ман ба шумо баъдтар мефаҳмонам ки чаро. Рақобатҳо дар топ 5 лигаи аврупоӣ идома доранд ва 30 октябр моро як қатор бозиҳои ҷолиби интизоранд. Барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин обуначони навро бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. ҳайати асосии дастаро Рональд Куман чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Алба, Гарсия, Пике, Роберто, ним муҳофизатгарон Каутиньо, Бускес ва Нико, ҳуҷумкунандагон Депай, Агюэро, Дест. 15 дақиқаи аввали бозӣ футболбозони рақиб ба қадри кофӣ ба футболбозони Барса фишор оварданд ки онҳо дигар ягон чораи ба ҷуз аз пасҳои бефоида ба якдигар надоштанд ва баъдан Агюэро бо дарвозабон 1-1 баромада фурсати голзаниро истифода карда натавонист. Дар дақиқаи 30 бозӣ капитани Барселона Серхио Бускес дар маркази майдон тӯбро аз даст дод ва Трехо тӯбро соҳиб шуда ба Радамел Фалкао пас дод ва Пикеро фиреб дода ба кунҷи дарвоза зарба зад ва исои бозиро кушод. Дар дақиқаи 36 Депай ду муҳофизатгари рақибро моҳирона фиреб дода тӯбро ба Дест равон сохт ва аз масофаи 2 метр зарбаи мустақим анҷом дода натавонист. Бо ҳамин қисми аввал ба анҷом расид. Дар бораи Дест дигар гап намезанем, зеро дар бозии гузашта мо аллакай гуфтем ки зарбои Дест тӯбро ба ватанаш Амрико равон мекунад ва дигар ҳоҷати гап задан дар бораи ӯ ҳамчун ҳамлагар намондааст. Ягон дастаи Аврупо оид ба прессинг бо Барселона ва Бавария баробар шуда наметавонист. Ҳангоми прессингу фишори Барселона дастаҳои мисли Райо Великано аз ҷаримагоҳи худ берун омада наметавонистанд ва ҳатто дарвозабонон тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон мекарданд. Акнун як дастаи миёнаи Ла Лига ба дараҷаи ба футболбозони Барса фишор оварданд ки танҳо дар 30 дақиқаи аввал Каутиньо 9 бор тӯбро гум кардааст. Каутиньое ки дар Англия хоби даҳшатноки муҳофизатгарон буд. 9 бор Каутиньо, 5 бор Мемфис Депай ки Месси нав худро метарошад ва 2 бор Серхио Бускес ки яктояш ба дарвозаи мо гол овард. Каутиньо ва Депай ку ҳамлагаранд тӯбро гум кардани онҳо муҳим нест, аммо Бускес бо ҳама таҷрибаҳояш чӣ гуна ба ин хатогӣ роҳ дод. Фалкаои 35 сола аз назди Пике бемония зарба зад ва фикр мекунам дар 53 солагиашам агар муҳофизатгар Пике бошад Фалкао гол мезад. Дар қисми дуюми бозӣ ҳолатҳои голзанӣ хеле зиёд буданд. Зарбаи Нико дақиқ набуд. Ду маротиба Агюэро имкони гол задан дошт баъди партофтои Дест ва Нико. Дар дақиқаи 70 бошад Мемфис Депай баъди ду муҳофизатгари рақибро фиреб додан ворди ҷаримагоҳ шуд, вале ӯро аз пои афтона ва довар пеналти таъин кард. худи Депай зарбаи 11 метраро иҷро намуд, аммо дарвозабон зарбаи ӯро баргардонид ва зарбаи иловагии Депай ба тӯб неву ба сари дарвозабон бархӯрд. Дар 8 дақиқаи иловагии қисми дуюм боз якчанд имкониятҳои голзаниро бозингарони Барса истифода карда натавонистанд. Люк де Йонг ва Серхио Агюэро ҳолатҳои 100% гол задан доштанд, аммо ягон зарбаи онҳо дақиқ набуд. Гави низ дар сониҳаҳои охири бозӣ дақиқтар зарба назад баъди паси Агюэро. Ҳамин тавр қисми дуюми бозӣ ба анҷом расид ва Барса бори дигар мағлуб гашт. Мувофиқи омори бозии Барселона дар 98 дақиқа ҳамагӣ як зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Райо Великано задааст ва он ҳам бошад аз пеналти. Баъди бох аз Реал мухлисон мошини Куманро интизор шуда шаташаб карданд ва агар бозӣ дар Каунол мебуд ин дафъа шояд худи Куманро футбол мекарданд. Футбол, волейбол, баскетбол, теннис, гандбол, хулоса чӣ варзише ки бо тӯб тааллуқ дорад Куманро мекарданд. хушбахтона Куманро баъди ин бозӣ ба истеъфо фиристоданд ва шахсан ман аз бохти Барселона дар бозӣ бо Реалу Райо Великано шод ҳастам. ин ду бошгоҳ барои Барселона хизмати бузургро анҷом додам ва ман ба онҳо барои Барселонаро мағлуб сохтанашон ташаккур мегӯям, зеро ба шарофати онҳо Куман ба истеъфо рафт. 28 октябри соли 2020 касофати Бартомеуро ба истеъфо фиристоданд. 28 октябри соли 2021 касофати навбатии Куманро ба истеъфо фиристоданд. 28 октябр рӯзи таърихӣ будааст барои Барселона ва мо онро ҳатман ҳар сол ҷашн хоҳем гирифт. акнун Куман метавонад ба бозии голф дар як ҳафта 5 маротиба машғул шавад.
вале шубҳа дорам ки онҷо ҳам ӯ муваффақ гардад, зеро зарбаҳои ӯ дар голф ҳатто агар унитаза монанд дақиқ намеравад. ҳоло бошад аз пайи ҷустуҷӯи мураббии нав мешавем. Ба фикри шумо дӯстон, кадом вариант барои Барса айни замон беҳтару хубтар аст? ба имтиҳон дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.